салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP ҷавлонам акаса тенҷен. имрӯз гуфти гапо форма протоколне барои он ки сабаб дора. Табрик не бародаро, программаи переселения кати чихе даёттон боша. ма ҳуҷҷат спорида будам, зелёне книжкамон омад ай Россия. Табрик не самара интихоб кардагем, насиб када боша. ай пай РВП мешемакн. РВП-ра ки гирифтем, барои мо раҳ бар Россия гуфти гапо кушода шидагай. ҳозиам айни ҳол кушодаане ки мо РВП-ра гуфтесиян дар ҳамиҷа агар кунен расход ба фикрам камтар мешава. оиди и мавзуоли ма бо кофтков мекунам, чӣ мақсад хабаре ҳаст, ҳамаша ба шумо пешниҳод мекунам. анака ҳамун нафарое ки хоҳиш кардем, мақсад чӣ ҳуҷҷате ки дар корай, ман имрӯз ҳама ҳуҷҷатҳоро ҷамъ кардагим, ба шумо пешниҳод мекунам, номнавис кунем. ҳамраҳи ма бори зелёне книжкара бигирен, РВП-тона ҳал кунен ва барои пешравии зиндагитон бародаро, зиндагитона хуб кунен. видеора то охира тамошо куне, ай навигари қафо намоне, подписаться куне, лайк моне ва саломат бошед. як бародари тоҷикмон дар Россия реклама харидагай. хоҳиш мекунам ҳамун нафарое ки канали ма да подпис чикан, шахсан мухлиси UGP ҷавлонан, рӯи хотири ма шида ки ҳами бародар рӯафтода нашава. номи каналаш The Film TG. ма силкаша бародаро да поён описанияда мемонам. дуроин ҳами бародара дастгирӣ кунен, подписаться кунен, насиб када боша, навигариҳои хуб мекуна ва саломат бошед. ана ки биёем бародаро, камтарак ма шумо да мефаҳмонам мо ай чӣ сар кардем. як сол пеш мо рафтем номнавис кардем ва мода талон додам. ҳама ҳуҷҷатҳо бародаро дар дари ҳами папка файлай мода як талон додам бародаро. оиди ҳами талон уҷа да муҳлат дора, ним сол муҳлатай. дар муддати ҳами ним сол шумо чӣ ҳуҷҷат бояд ҷамъ кунем. хуб, сар мекунем. метрискаи агар шумо оиладор бошен, фарзанддор бошен, бо бениҳоят шумо да возможност хубтарай. метрикаи худи ҳама одам, метрикаи оилааш, метрикаи фарзандаш. хуб, се ҳуҷҷатҳо да ҳамиҷа тахт карда шидагиам. дипломи оила, так, дипломи оила да иснай. шаҳодатномаи ақди никоҳ, свидетельство о заключении брака. и ҳатман бояд боша бародаро, шумо да осонтар меша. хай военный билет, права и собственность боша, хай плюстара, ӯ шарт нест. трудовой книжка, дипломо ҳамаш да ҳамиҷан ва паспорт. хуб, ҳисоб мекунем. паспорт, диплом, трудовой книжка, шаҳодатномаи ақди никоҳ, метрискои фарзанд, метрискои оила, метрискои хитон. ай янга боша, ай фарзандотон боша, ай хитон боша. ин ҳама ҳуҷҷат дар кораи бародаро. 1 2 3 4 5 6 7 намуд қариб ҳуҷҷат дар кораи. ҳами 6 7 намуд ҳуҷҷатотона тахт мекунем бародаро. хуб, тахт мекунем. ним сол пас ҳамон муҳлате ки шумо да мондагиам, и якум процедурае. ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатотона тахт карда, ним сол пас меравем, меспорем. нафарое ки будан, бовар кунед бачаҳо, нафарое ки будан 3 бор ҳатто гардондагианшона, 3 бор ҳуҷҷат пешниҳод кардагиан, 3 бор гардондагианшона. мо худмон шоҳидем, бо чашми худмон дидем. шумо да имрӯз ба воситаи видео дар канал, дар YouTube пешниҳод кардесем. барои он ки бисёр нафарои ман медонам ки бо программаи переселения мехоҳанд дигар давлат раванд, неки мутаассифона намедонанд чӣ хел сар кунанд. ин ҳама шумо да якум процедураша фаҳмондум. тамоми ҳуҷҷатотона тахт кардем, бурден, спориден. шумо да бо як талони дигар метиҳанд, як коғазчаи дигар метиҳанд. и уже дуюм процедурашай. дуюм процедураша шумо да худшон занг мезананд ки шумо гузаштен ё ки не. ним сол пас бо шумо интизор мешавем. ним сол пас меравем. агар ҳуҷҷатотон ҳамаш дуруст ки гузашт, фарз кардем шахсан ҳамун нафаре ки омӯзгорай
мединисту тамом кардаги, мисол образование медикай, образование омузгорай, ҳамин нафаро 100% бе ягон проблема мегзаранд. Хеле ки образование ма омузгорай, образование оила медикай, мо бо фарзанд дорем, як оилаем, худо ба шукр, ҳами мора бе ягон проблема чашм нараса гузаронданд. Ана нафарои ки ҳастанд, мисол худшон тоқа меспоранд ё бе оиланд, хай оиладор бошанд, фарзанд надошта бошанд, вариантш бо чӣ бигӯм, фарзанд боша бо шуморо дастгирӣ мекунанд. Мисол материална, жилиё, мисол компенсация, премия аст, южада падъём наметиҳанд. Мисол ҳар моҳ ина мо самара интихоб кардагем, ҳар моҳда ба фикрам ки самарада 50 то 60 ҳазор рубля метиҳанд компенсация, толи премия, чтоб шумо мисол рафтем, мисол моҳи аввал шуморо дастгирӣ мекунанд, в течение ним сол внутренний паспорт меша, муддати ним солда шумо метавонед уже паспорти российский бигиред. Хоб, процедураи дуюмаша ки шумо рафтен, агар шуморо ки гуфтам тамоми ҳуҷҷатотон туғрияй гузаштен, шумо да бо вақт метиҳанд, мисол аймоам қариб ки ним сол вақт додам. Муддати ҳамин ним сол тамоми ҳуҷҷатотона, метрика, паспорт, диплом, трудовой книжка, ҳамаи ҳамия ба забони русӣ тарҷума мекунед. Ина аймо 2 моҳ да задержка шуд. Барои чӣ? Барои он ки дар метрискамон як ҳарф хато буромад. Барои як ҳарф мора 2 моҳ да гардонданд. Барои ҳамин бародаро ҳаракат кунем. Фамилия, имя, отчество, ном, насаб, номи падар бояд ҳамаш хеле ки да диплом, да паспорт, да метриска, да трудовой книжка, ҳамаи ҳами бояд дуруст боша. Ҳамаи ҳамира мерен дар қараболо одам ҳастай, акай олим гуфтани номероша ма кадом нафаре ки дар кор боша номероша мепартон пеши акай олим мерен, тамоми ҳуҷҷатотона тарҷума мекунад аз забони русӣ ба забони тоҷикӣ ки ягон проблема нашавад. Худо ба шукр айморо ҳамаша тарҷума кардам. Ина имрӯз сеюм процедурамон зелёни книжкара гирифтем. Як моҳ пас хабар уже омад. Ина тамоми варақош ҳамиҷада иҷада уже оиди РВП гап рафтеса. Мақсад ки мо бояд муддати ҳами 3 сол РВП мона ҳал кунем ва ай Тоҷикистон ба давлати Россия рафта зиндагимон, кору фаъолиятмона бояд пеш барем. Вақт мондаги 2018 то 2021 сола 3 сол. Муддати ҳами 3 сол мо бояд РВП мона ҳал кунем. Нафарои ки мана ай самара тамошо кардаиста бошанд, бародаро, ма ваъда намекунам кай, кадом число, кадом сол, бо хоҳиши Аллоҳ, бо розигии Аллоҳ, агар худованд ки розӣ кишид, ҳамун рӯз мерем, худо хоҳад сафар мекунем ба шаҳри Самара, ба давлати Россия. Ай шумо як хоҳиш бародаро, ҳами кадом нафаре ки ай Самара як гирди навора, мисол атмосфера, ҳамун территория, ҳамун шаҳр чӣ хеле худаш ман намедонам. Самара рости гап рафтагӣ нестам. Москва да будем, Владимир да будем, Ярославл да будем, но Самарада набудем. Самара чӣ хеле, мисол боди ҳавош чӣ хеле, мардумаш чӣ хеле, население чӣ хеле, кору бор, движуха чӣ хеле, ҳамаи ҳамира бародаро дар комментария хоҳиш мекунам. Кадом нафаре ки мара ай Самара тамошо кардаиста боша, Самара салом, тоҷико салом, ҳама каса кадом нафаре ки ма тамошо дора, ҳама да обши салом. Но мавзӯи имрӯзаи мо бародаро переселение зелёна книжкара чӣ хеле ки медонем мо гирифтем Самарский область. Самара мо бояд ҳаракат кунем, Самара бирем, баъд хай насиб карда боша ай Самара бо дальше мебинем гиҷое ки мода удобнае, гиҷое ки мақсад мода надёжнае барои пешравии зиндагимон, ҳамусра интихоб мекунем. Хоб, ҳам нафарои ки нафаҳмидан бародаро, ма боз мегум тона якум процедура меравем, номнавис мекунем. Дуюм процедура тамоми ҳуҷҷатотона тах мекунем, меспорем. Агар ҳамин ҳуҷҷатои шумо туғрӣ ки гирифт, шумо да занг мезананд, сеюм процедураш уже зелёни книжка мешавад ва РВП. Хоб, бо мегумтона нафарои ки оила доранд, нафарои ки фарзанд доранд, нафарои ки омӯзгоранд ва образованияи медик, мединистуд мисол доранд, ҳамун нафарода возможност варианти гузаштан 100%. Бо як вакансия дига се нафарои ки сварщикан, ҳами сварщико бениҳоят дар Россия на расхват мегиранд сварщикора. Сварщик, медик, омӯзгор. Ҳами се намуд вакансия ҳозир бениҳоят
кофтукоудай акай олим чихеле ки гуфтем хичон дар пеши мо тамоми вакансияро ҳуй кардана нишон дадана мақсад ки интихоб ка сварщик омӯзгор ё ки медик. хуб кадом нафаре ки фаҳмид бачо ҳамун дар раҳмат кадоме ки нафаҳмид шояд мумкин мара як хело нафаҳмида бошанд не ки мехоҳанд ҳамин программада иштирок кунанд ва гузаранд. номерои телефоном аз бародаро рақамома қариб ки уже веси ютуб қариб ки кадом мухлиси репера касе ҳаст нест номерома уже ки медона барои он ки дар бисёри видеом номерома мепартон барои он ки чӣ нофаҳмӣ шава бояд ҳамаша ҳал кунем бо воситаи алоқа. хуб охир да бародаро боз як бор дига мегум подписаться куне лайк моне да комментария фикрои хутона нависен. И видеонавор шахсан барои ҳамун нафарое буд ки хостан ҳами тамоми ҳуҷҷатҳоро фаҳманд чӣ ҳуҷҷатҳо дар кора барои программаи переселения. видеонавори навбатира интизор шавед бародаро. баъди ҳамин выпуск насиб карда боша ма треки дар бораи чемпионои тоҷико хондагиам ба забони русӣ тайёр кардагиам. баъди ҳамин навор ози запис мекунемша ва насиб карда боша пагои дигар дуруст пас худо хоҳад дар канал меброя. барои ҳамин саломат бошен, хутона эҳтиёт кунен, ҳама вақт сарҷамъ шавен, ҳамдигартона дастгирӣ кунен, пас ҳама коротон хуб мешавад. боше бародарон.